салом алейкум азиз. Бинед глиссадбарга дар шаҳри мо мислу монанди садбарги тоҷикистон аст. Бояш лекин фарқаш бинед чӣ хел аст ки ранги дарахт баланд инҷа баланд аст. Бинед чӣ аҷоиб, бинед аҷоиби чӣ дидем глиссадбарга, лекин буш 100% ранги глиссадбарги хунек. Шаклои инҷа гулошон ку ҳар намуд аст. Дар ин шаҳре ки мо ҳастем шаклошон майда аст. Ина инҷа миёна ҳаст. Бо глиссадбарги бо мегирем ку фақат дар видео. Калонина бинед бӯи хеле аст. Дар якта бигем мин чиз меган дарахти гул чанд намуд аст. Бинед мина калонаш ҳастай, миёнаҳош ҳастай, бо ина майдачошоли нашкуфтагиёш ҳастай. Дидем. Хоб ана ки инҷа оз мегзарем. Бинед дар инҷа бо ана бинед бо сета гули дига аҷоиб боша. Бинед инера бинед. Дидем чӣ хела сета гули дига аҷоиб. Лекин буш мисли бӯи ам глиссадбарги тоҷикистонай. Ма меқа кофтам ёфтам дар охираи ам глиссадбарга ки аҷоиб бӯ мекунад. Ранги бӯи гули тоҷикистон. Ман фикр мекардам ки гулҳои ҷо бӯ намекунад, лекин бӯи гули тоҷикистониё мекунад. Ранги глиссадбарги хона 100%. ҳанқа бӯи аҷоибе ки аҷоиб глиссадбарг. Ана ин гуна баҳри шумо ин наворо ман сабт карда истодам. ҳаматони азизи меҳрубонам. Аҷоиб бӯ дорад. Бинед бо якта чӣ омад нишаст. Дидем замбур. Барои чӣ мегӯянд мегирад ку барои асал кардан. Дидем замбуро ина омада иштагӣ. ой замбуро бинед аҷоиб. инаҳа ой шамолвурдесте бугалу тараф замбур қади. дидена замбуро инаҳа. ина замбур. ой ба қабш кунам. ба қабш карде. Ба қаб эне негалабон ба қаб маке замбур нагазам бо қарш кунам. ба қабам глехи қабам замбур метавад. дидем замбуро ина омадай. шириниҳои чиро мегирад. Замбури асалае субҳаналло машоалло баракалло. медонед замбур бо ҳар гул вай намекунад. ай гулҳои хушбӯи глиссадбарг ганда буш ранги бӯи гули тоҷикистон. ай гулҳои хушбӯ мегирад ана чи замбури асал. нектария дидем ин омадааст. о чӣ хел зур. барои ин қадар ҳадиси пайғамбар омадааст ки дар асалам шифо аст. фаҳмидем. дидем замбур аз чӣ гуна гулҳои хушбӯи ҷамъ мекунад ҳар чиз. чӣ мегӯям барои асал. ой сар додам гула. и замбур парид рафт бахшиш. ин баҳри шумо ман чӣ кардам сабт кардам. тамошо кунед ва лаззат баред аз чӣ мегӯянд махлуқоти аллоҳ таоло ки дар рӯи замин чӣ гуна махлуқотҳо халқ кардааст ва офаридааст. ҳамин гуна ҳаматони азиз. бахшиш замбур бо миёи асал ҷамъ кунед. ман сар додам оста ки парид рафт замбур. миннат дорам аз шумо.